Салом алейкум бародаро. Бисёриётон дар бораи P2P арбитражане ки тарзи сум кор кардан дар ҳамин ба воситаи связкаи P2P фаҳмидагин. Ва ҳоло боша мо полностью дар бораи чӣ будани P2P тарзи сум кор кардан, яъне чӣ хел сделка гузарондан ва дар охир касое ки видеоро то охир тамошо мекунанд, дар охир мегӯем ки якта связка мегӯем ба спреди айда то 5%, яъне спред чи аст? Спред и фоидаи до 5%, яъне ки агар шумо 1000 сомон капитол кунед, як кругаш ай 20 то 50 сомон ҳисоб кунед ки як кругаш агар ки шумо дар рӯз 5 круг кунед, мисоле ки 10 круг фоиdatон хатон ҳисоб кунед. Барои ха видеоро то охир тамошо кунед, ҳамаашо мегӯем, полностью мефаҳмонем. Нигоҳ кунед, мо ҳозир дар биржаи Binance қарор дорем ва чӣ хеле ки мебинем P2P чие? P2P аввал ба оддӣ карда фаҳмонем, ин тарзи яъне харидан ё ин ки фурӯхтани ҳамин мақсад сум гузарондан дар биржа. Як тарз. Якум тарзи шумо метавонед прямой ба карта гузаронед, дуюм тарзиш ина купид рубл сурати карта, мастеркард, виза, ё ин ки метавонед ба P2P. Ина P2P да медонем. P2P ин калимаи кӯтоҳкардаи peer to peer ё ки person to person, яъне ки аз шахс ба шахс. Тарзи харида бозор аз як шахс ба як шахси дигар. Чӣ хел шумо дар бозор метавонед харид кунед? Допустим, метавонед шумо прямой объявлениятон монед. Дар бозор ду тарзи харид мавҷуд аст. Якумаш мейкер, дуюмаш тейкер. Яъне ки мейкер чие? Мейкер одаме аст ки создавад мекунад, яъне ки месоза. Нами объявлениҳои купите ки шумо мебинед, инҳоро мейкерҳо сохтагианд. Шумо метавонед ки объявление ё бихаред ва ё объявление соз мекунанд мейкер, яъне ки соз кардагианд. Тайёр намебинед ки нархҳо дариҷа нишон додаги чанди, мақсад чанде ки дилшон мехоҳад мемонанд нархошона. Ва агар ки шумо хоҳем ки как мейкер торговать кунед, шумо бояд ай 20 сделка дар Binance. Ҳар биржа условиашон ҳар хел аст. Мо дар чанд биржа кор мекунем. Барои ин қадар агар ки шумо хоҳем ки прямой P2P кати кор кунед, шумо бояд бидонед ки мейкер чие, тейкер чие. Барои ин қадар мо дар бораи ино пурра дар курси сармоягузорӣ, ман сармоягузор ҳамаша гуфтагем. Ссилкаи курса дар поёни чӣ мемонам. Видеода метавонед омада курса скачать кунед. Полностью дар бораи P2P ҳамаша ёдгирен, связкора, ҳама сделкора. Не толко дар бораи P2P, в общем дар бораи криптовалюта, дар бораи аксия, дар бораи ҳамаша аст. Ва давом метиҳем. Нигоҳ кунед ки чӣ хеле гуфтем мейкер, яъне одаме ки месоза, одаме ки сделка худаш мемонад, нархи худша мемонад. Ва тейкер гуфта одаме ки қабул мекунад, яъне ки мехарад. Иҷада мо метавонем как продавата бинем. Допустим, инами продавати чизое ки ҳозир мо мебинем, инҳоро одамо худшон продажда мондагианд, инҳоро мейкерҳо мондагианд. А вақте ки мо ҳозир ба нархи ҳамиҳо продат мекунем, мо тейкер мешавем, одаме ки қабул кардастем условиҳои ҳаваёра. Мо ҳам одам метавонад ҳам мейкер шава, ҳам тейкер. Допустим, мо метавонам ҳам объявление монам, нархи баландтар ждат кунам ки кай ба ё мехаранд, ё ки метавонам прямой нархати харам. Ба фикрам ки фаҳмо шуд понятие мейкер, тейкер. Ва нигоҳ кунед. Чӣ хеле гуфтем P2P ин худаш аз як одам ба як одам фурӯхтан аст. Яъне ки шуморо дар биржа метавонед ба любой карта. Ҳозир биёем мебинем картаҳои Тоҷикистон чӣ картаҳо ҳастанд, метавонед ки ба кадом картаҳо ба кадом чизҳоро бихарем. Ба нархи Тоҷикистон чӣ хел аст? Доллара, рубл. Нигоҳ кунед ки дар биржа ҳастаи картаҳои ина чӣ хеле ки мебинед Амонатбонк, Душанбе Сити, Перевод по карте, Алиф, дига ҳамаи банкҳо ҳастанд дар инҷа, бисёри банкҳои Тоҷикистон. Метавонед даже ина доллара нархша бинед ки $1.58 фурӯхтастанд. Яъне ки как мейкер ино савдо кардастанд. Мо ҳозир агар ки харем тейкер мешем. А барои фанду фреб накардан дар бозори биржа ҳастаи отдельно ҳамин чизҳои биржа худаш ки регулировать мекунад, яъне ки нигоҳ мекунад ай болои ҳамин сделкаҳои мо. Допустим, ду одам, мо қати як одами дигар допустим фурӯхтастем, ё одаме ки ман вообще намешиносамаш. Ина бачаи на тоҷик 7600, ҳамина ман вообще намешиносам. ман ҳамино медорам мехарам. Допустим, долларои ҳавая ба сомонӣ ман дар картаи ҳамин медорам перевод мекунам. Хай дар бораи мо полностью фаҳмондагем дар курс ҳамаша аст. Мақсад дар инҷа бисёр намеистем, видеоро дароз намекунем. Барои ин қадар шумо метавонед дурен аминҷа мехаред ва вақте ки шумо мехаред сделка мезгаронед, ҳамаи ҳамун одаме ки шумо сума равонаш мекунед, вай шуморо фреб карда наметавонад ва шумо вайро фреб карда наметавонед. Барои чӣ? Барои ки инҷа биржа худаш ҳар як
амалҳои моро нигоҳ мекунам, мехонад, ча дорана дена мебинам. Мақсад агар ки фан карда нишидан, мақсад жалоб мекунӣ, сумитра мегиранд, обрада метиҳам. Бо чира мебоист ки дар бораи P2P шумо бидонед. Допустим, шумо дар инҷа чӣ савдо мекунед P2P да? Шумо метавонед ки просто дроен сомонира ина связка буд недавна. Ҳозир связка кор намекуна. Может ягон рӯз пас кор куна. Ами сомонӣ ки мо мехаридем, прямой ай курси тоҷикӣ қати мехаридем ва дар курси русӣ қиматтар мефурӯхтем. Нархҳо дар курси русӣ қимматанд. Ва ҳамин ҳисоб мо ай 1000 сомонӣ метавонистем дар як круг ду круг ай 20 то 25 сомонира кор кунем. Допустим, мо ду круг мекунем, қариб 50 сомон кор мекардем. Агар ки мисол 10,000 сомон боша, уже 200 то 500 сомона кор мекунем ду кругаш. Ва нигоҳ кунем. Дар биржа шумо бояд як чизи дигарро бидонед ки 100% инҷа чӣ дора? Регистратсия, верификатсия. Мақсад ҳамаша гузарани 100% боша барои савдо кардан дар P2P. Ино обязательнанд ва иноша мо дар курс ҳамаша дар курси масъал мавзӯъ нишон додагем, чӣ хел регистратсия мекунем. Иҷада нитока шумо курс кати савдо мекунед, допустим, сомонии арзон мехарен доллара, дар русӣ қимат мефурӯшед. Шумо метавонед дар инҷа ба монанди ҳами биткоин харед, ёки дига монето нархошон ҳамаш нишон додагия, ёки эфириум харед, ёки BNB ҳамашон нишон додагиам. За Тоҷикистон, тоҷики кати может кам боша, рубл кати мебинем, нархи на дида ки нархошон ҳаста. Шумо метавонед дар инҷа арзонтар харен, как мейкер арзонтар мехарен, бо метавонед ки как мейкер шумо қиматтар мефурӯшед. Баъд дар P2P ду намуди савдо ҳастад. Ҳастад дар дохили биржа, бо ҳастад ки дар мобайни биржаҳо, яъне ки шумо як биржа мехаред, дар биржаҳои дигар савдо мекунед. Чӣ хеле ки дар аввали видео мо гуфтем, мо якчанд биржаро истифода мебарем. Барои ин қадар, допустим, шумо метавонед дар Binance арзонтар харед ва дар биржаи дигар қиматтар фурӯшед. Агар ки шумо дар дохили биржа кунед, шумо метавонед прямой, допустим, USDT-ро тоҷикӣ харед арзонтар, рубл қати қиматтар фурӯшед. Ва иноро бисёртар ҳамаша дар курс мефаҳмем, ҳамаша гуфтагем. Барои ин қадар чӣ хеле ки ваъда кардаги будем ки як связка нишон метиҳем. Связкаи айда то 5% спредаш нигоҳ кунед. Барои связкада шумо чӣ дар кора? Биржаи Binance ва OKX. Инами ду биржае ки нишон додагия дар поён. Нигоҳ кунед связкаро. Вақте ки шумо P2P дар медоред, мо биткоин мехарем. Мо метавонем как мейкер харем ё как тейкер. Метавонем прямой как тейкер харем ба нархи 1,229,230,000 рубл. Шумо натарсед ки 1 миллион рубл якҷо меёвед, дар кор аст 1 миллион. Шумо метавонед ки дар инҷа да 1000 рубл ёки 2000 рубл на чӣ хеле ки мебинед объявление дида 1500 рубл метавонед шумо бихаред. Дар объявление бо ин поён гишта 1000 рубл кати. Барои ин қадар иҷа мехелад ки чанд агар пултон зиёд боша, фоидатон зиёд мешавад. Чӣ хеле ки дидастем, мо дар инҷа ҳозир дар дохили биржаро истифода мебарем ва дар мобайни биржаҳо, допустим, як биржа харида, дигар биржада мефурӯшем. Нигоҳ мекунем ки дар инҷа шумо ба нархи 1,230,000 хариден. Ва чӣ кор мекунем? Купид мекунем, просто медроем мехарем, допустим, 10,000 чанд ҳазор дар кора дар биржаи OKX. Ва медроем дохили биржаи OKX нигоҳ мекунем. Айҷа мо меёвем ҷои фурӯши яъне P2P ша. Нигоҳ мекунем, медроем P2P. Меёвем бо ҳамо ба рубл, меёвем биткоина. Биткоин мо дар инҷа намехарем ва мефурӯшем. Биткоиное ки мо дар биржаи Binance харидаги будем, перевод мекунем дар биржаи OKX. Айҷа комиссияи биржа минимальная. Касое ки медонанд мақсад криптовалюта заниматсия мекунанд, медонанд ки биржа ба биржа даже агар 1 миллион долларам шумо перевод кунед, $1 мегира. Агар ки 10 долларам перевод кунед, $1 мегира. Барои ин қадар агар ки сумтон чанд қа зиёд боша, фоидатон ҳам қа зиёд мешавад. Айҷа нигоҳ кунед ки дар биржаи Binance чӣ хеле ки мо дидем ба 1,230,000 буд. Дар инҷа нигоҳ кунед ки 1,300,000 сар мешавад. 1,300,000, 1,330,000, 334,000, 340,000, 50,000, даже то 1,500,000 ам мефурӯшанд. 1,560,000 даже нигоҳ кунед. Ва чӣ хеле ки мо гуфтем, мо дар онҷа как тейкер мехарем ва дар биржаи OKX как мейкер мо объявление мемонем. Дар инҷа объявление медрои объявление мемонед, создат объявление мекунед. Допустим,
как, допустим, продавать, объявление хитона мекунед, купить точнее. Ва вақте ки шумо купит карде, ордертуна мемонед ба нархи, допустим, агар ки гуфтем ки спредш ай 2 то 5%, шумо метавонед ки 300 000 монет, 1 миллион 300, ё ки метавонед шумо 1 миллион 350 000 монет, 1 миллион 325, ва фоидаша нигоҳ мекунед. Вақте ки одамо ба ин нарх ай шуморо мехаранд, нигоҳ кунед ки ҷа ҳамаи нархҳо ҳастанд, нарх қимат ай чамаи биржаи Binance. Вақте ки мехаранд, биё ҳисоб мекунем ки чанд қадар мешавад фоидаи шумо. нигоҳ кунед, агар ки 1 миллион 300, допустим, ҳама арзонаш агар ки фурӯшем, 1 миллион 300, 1 миллион 230 000 агар ки мо фурӯшем, фоидаи мо аинҷа мешавад 70 000. ва биёем миёвем спредша чанд фоиз, яъне фоида монданша, ино тақсим мекунем ба 1 миллион 300 000 и пасттарин фоизшай зарб мекунем ба 100, яъне ки фоидаи мо чӣ хеле ки мебинем 5/4 мешавад. 5/4 фоиз спред монад, минимальни спред дар курса. Иҷа метавонад курсалӣ шава, допустим ки фоидаи шумо 3% шава, 4%. Агар ки ним фоизша да комиссия ҳисоб кунем, яъне ки 5% мо кор мекунем ай сделкамон. 1 рух тов метиҳем, яъне ки ай 1000 сомон 50 сомон, 10 000 агар тов кунем 500 сомон. Иҷа камта вақт дар кора ки шумо кай фурӯшен, как мекер, не ки агар ки нигоҳ кунед, мо 1 миллион 300 ҳисоб кардем, 1 миллион 270, 1 миллион 230 агар ҳисоб кунем, агар ки ба нархи 1 миллион 350 фурӯшем, фоидаи шумо нигоҳ кунед чанд қадар мешавад. 120 000 тақсими 1 миллион 350 зарб мекунем ба 100%. спреда нигоҳ кунем ки қариб 9% мешавад. 9% нархҳоро уҷа худтон диде ки чанд фоизӣ буд. нигоҳ кунем ки 1 миллион 350, даже 1 миллион 400 мондагиам. иҷа хубиш чие ки шумо агар чанд қадар ки арзон монед, ҳамон қадр тезтар ини шуморо мехаранд объявлениятуна. Бинед ки 1 миллион 300 ай уже пасттариниш али шид 1 миллион 300 шуд. ва чанд қадар арзон монед, ҳамон қадр тез объявлениятуна мехаранд, бо тезтар ай сар медроед кор чӣ мекунед, мемонен объявлени. ва ногуфта намона ки да хотиртон гире ки мақсад бисёр переводу меливоду кати картотуна иҷада бояд гарм кунед. Барои ҳам қадар дар бораи ҳарчи бештар, яъне гарм кардани карта дига чизош, шумо метавонед ки дар курси ман сармаёгузор ҳамаша курса скачат кунед, полностью фаҳмед. Чӣ хеле гуфтем, метавонед рабочи инструментае кор кунед. Ногуфта намона одамое ки якум бора видеоро дидастан ва дар бораи ҳамин P2P ҳамичо, яъне ки дар кор кардан дар биржа ягон маълумот надоранд, хубш ки ай пеши худтон кор накунед, барое ки иҷа да 100% гарантия метиҳем ки шуморо ай сум кор карданатон да залалтон бисёр мешавад. Барои ҳам қадар аввал ки ягон чи хонен омӯзен фаҳмед, баъдан кор кунед. ва ба ҳамин то видеои дигар нависен дар комментарӣ ки чӣ видеоро ажда дорен, дар бораи чӣ, ва ҳатман видеотонро мекунем баротон пешкаш мегардонем.